ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. хушбаҳоли он нафароне ки қонунро эҳтиром ба қадри озодӣ ва осоиштагӣ мерасанд. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад, ахбори криминалиро аз минтақаи суғд манзур медорад. дар студия Акбар Шарифӣ сархати гузоришҳои барнома чунин аст. боздошти 3 нафар барои муомилоти ғайриқонунии симоб. من میخواستم همین 2 کیلو 500 گرم سیمرغ رو 1 کیلو نقطه فروخته. авбошӣ бо бераҳмии махсус. 6 ҳолати тасарруфи дучарха дар ноҳияи Ҷабор Расулов. ҷавонони тамаъкор дастгир шуданд. ҳарчоромо нигаҳ карда истодем ки ҳамин мошин омад ва дошт ва духтарак баромад аз хона шишт ҳардуш бурафт. дуздии маблағи пулӣ аз дохили нақлиёт ва мағоза. 2500 рубли уруси гирифт. куҷо ва сарф кардед пула? пули барои истифода худам бурдем. 4 соли маҳбас ва ҷарима барои сеҳргарӣ ва бадахлоқӣ. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳо. натиҷаи амалиёти бо барори кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Айнӣ бо мусодираи наздик 2.5 килограмм металли нави симоб ва боздошти 3 нафар анҷомид. гумонбарон сокинони ҳамин ноҳия буда баъди кӯшиши ба муомилот баровардани моддаи заҳролуд дастгир шуданд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Айнӣ дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ муомилоти ғайриқонунии моддаҳои заҳролуд яъне фурӯши махфиёнаи металли симобро дар ҳудуди ноҳия ошкор намуданд. ахбороти оперативӣ оиди он ки шаҳрванд Шохуҷаев Парвиз Фурқатович соли таваллудаш 1993 сокини шаҳраки Зарафшони ноҳияи Айнӣ ғайриқонунии металли симобро дар ихтиёр дошта мақсади фурӯхтани онро дорад, тасдиқи худро ёфт ва аз гумонбаршуда 2 килои 457 грамм металли симоб мусодира гардид. ҳамчунин дар ҷараёни чорабиниҳои иловагии оперативию тафтишотӣ шарикони ҷиноятӣ шаҳрвандон Шарипов Шӯҳрат Исмоилович соли таваллудаш 1975, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Анзоб ва Бадалов Дороб Бадалмаҳмадович соли таваллудаш 1986, сокини шаҳраки Зарафшони ноҳияи Айнӣ муайяну боздошт гардиданд ки дар дарёфт ва ба муомилот баровардани моддаи заҳролуд ба иҷрокунандаи ҷиноят мусоидат намуданд. من میخواستم همین 2 کیلو 500 گرم سیمرغ رو 1 کیلو نقطه فروخته. моддаҳои ҷилодиҳандаи заҳролуд ки ташхис металли нави симоб бо вазни 2 килои 457 грамм будани онро тасдиқ кардааст, дар зарфи пластикии ҷойгир ва ба муомилот бароварда шудааст. гумонбаршуда бар ивази ин миқдор металли симоб 3300 сомонӣ талаб кардааст. дар Тоҷикистон бо назардошти заҳролудӣ ва хавфнок будан ба саломатӣ муомилоти металли симоб ғайриқонунӣ буда бо таҳдиди ҷавобгарии ҷиноятӣ манъ карда шудааст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 206 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида нисбати иттифоқи сегона чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. нозирони минтақавии милитсия дар ноҳияи Ҷабор Расулов муроҷиати шаҳрвандонро баррасӣ ва дуздии дучарха дар ноҳияро пешгирӣ намуданд. дар 6 ҳолати тасарруфи дучарха чеҳраи Маъруфҷон Неъматов намоён гардид ки қаблан бо ҷурми дуздӣ суд шудааст. баъди гирифтани маълумот дар хусуси дуздии дучарха ҷиҳати пешгирӣ ва ошкор намудани шахсияти дар дуздиҳо даст дошта, пайгирии ҳолати мазкур ба нозирони минтақавии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулов имкон дод гумонбари ҷиноятро муайян намоянд. дар 6 ҳолати тасарруфи дучарха чеҳраи шаҳрванд Неъматов Маъруфҷон Иномович соли таваллудаш 1975, истиқоматкунандаи шаҳраки Меҳрободи ноҳия намоён гардид ки қаблан бо ҷурми дуздӣ суд шудааст. дучархаҳои дар саҳни бинову кӯча беназорат гузошта ҳадафи дуздӣ қарор гирифта дар идома бо нархи арзон фурӯхта шуданд. ҳамин дучархаро ба нархи 110 сомонӣ фурӯхтам.
дучархаҳои тасарруфшуда аз 500 то 1200 сомонӣ арзиш дошта аз бепарвоии соҳибмулкон рӯзона ва ҳам шабона ҳадафи дуздӣ қарор гирифтанд. Масалан, санаи 12 апрел тахминан соати 11 аз назди даромадгоҳи мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 20 як адад дучархаи тамғаи Урал 550 сомонӣ арзиш дошта, аз кӯчаи Ҷабор Расулови шаҳраки Меҳробод дучархаи тамғаи камаи 800 сомонӣ арзиш дошта тасарруф шудааст. дуздии дучархаҳо дар ҳудуди шаҳраки Меҳробод, ҷамоати Гулхона ва ҷамоати Деҳмой шуда гузаштааст, ки дучархаҳо пурра ба шаҳрвандон баргардонда зарари онҳо барқарор карда шудааст. ҷарбдидаҳо дучархаро дар ҷои намоён гузошта вориди бино, мағозаву коргоҳ мешаванд ва дар муддати на он қадар тӯлонӣ баргашта бошанд ҳам дучархаро дар ҷояш пайдо намекунанд. шаҳрванд Абдуҳамид Исоев, сокини ҷамоати Деҳмой, ба ҳамин гуна ҳолат рӯбарӯ шудааст. бо ошкор намудани силсиладуздиҳо ва муайян гардидани гумонбаршуда Маъруфҷон Неъматов милитсия дучархаҳоро дарёфт намуд, ки ба соҳибонаш баргардонида мешавад. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. дар ноҳияи Аш низ ба чапдастии ҷавони 28-сола Собир Сайдуллоев нуқта гузоштанд. предмети асосии дуздиҳо маблағи пулӣ аст, ки гумонбаршуда дар се ҳолат аз дохили воситаи нақлиёт ва мағоза тасарруф кардааст. нисбати шаҳрванд Сайдуллоев Собир Алиевич, соли таваллудаш 1993, истиқоматкунандаи шаҳраки Шайдони ноҳияи Ашт, барои он парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст, ки ном бурда дар дуздии пули нақд дар дохили воситаи нақлиёт ва мағоза даст дорад. кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ашт замоне кирдори ба ҷомеа хавфноки ӯро ошкор намуданд, ки аллакай 3 лаҳзаи дуздиро содир намуда буд. чунончи моҳи ноябри соли 2019 тариқи пинҳонӣ аз дохили автомошинаи боркаши тамғаи портери ҳамдиҳаи худ, ки беназорат меистод, 32500 рубли русиро тасарруф кардааст. ё ин ки ҳангоми бо ҳамин ҳамдиҳаи худ ба шаҳри Хуҷанд рафтан, дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд такроран аз дохили бордони нақлиёти ӯ 2500 сомонӣ тасарруф менамояд. чӣ миқдор маблағи пулӣ гирифтед? 32500 рубли урусӣ гирифт. куҷо ва сарф кардед пула? пули барои истифода худам овардем. беҷазо мондан майли содир намудани ҷиноятро қувват бахшида гумонбаршуда Собир Сайдуллоев маротибаи сеюм ба дуздӣ дар мағоза иқдом ва аз мағозаи хӯрокворӣ воқеъ дар ҷамоати деҳоти Меҳробод 2000 сомонӣ пули нақдро ғайриқонунӣ аз хазина ба даст меорад. милитсияи ноҳияи Ашт дар натиҷаи чорабиниҳои оперативию тафтишотӣ 3 ҷинояти ғайривозеҳ, ноаён ва сарбастаро кушода ба каҷрафторӣ нуқта гузошт. идомаи барнома. наворҳои дастраси мо гашт, ки дар он содиршавии авбошӣ қасдона бо оқибати расонидани зарар ба саломатӣ ҷой дорад. ҷинояти мазкур санаи 5 апрел дар шаҳри Хуҷанд ба қад гирифта шуда, мақомоти тафтишотӣ бо оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ 2 иштирокчии ҳодисаро ба ҳабс гирифт. тавре аз наворҳои камераи мушоҳидавӣ дида мешавад, дар ҷои ҷамъиятӣ кӯчаи Ҷалолиддини Румии шаҳри Хуҷанд муҳорибаи танбатан, истифодаи предмети оҳанӣ ва воситаи нақлиёт ба ҳайси олоти ҷароҳатрасонанда аз ҷои доштани ҷинояти авбошӣ дарак медиҳад. ҳодисаи мазкур санаи 5 апрел тахминан соати 16:10 ба вуқӯъ пайваста худи ҳамон рӯз аз ҷониби мақомоти милитсия ба қайд ва иштирокчиёни ҳодиса муайяну дастгир шуданд. муноқиша байни шаҳрвандон Мирбобоев Баҳром Зикруллоевич, соли таваллудаш 1984 ва Ҳасанов Далер Набиҷонович, соли таваллудаш 1996, дар натиҷаи мавҷудияти баҳсу номуросоӣ ба вуқӯъ пайваста, онҳо аз ҳиссиёти авбошӣ якдигарро латукуб ва тартиботи ҷамъиятиро вайрон мекунанд. бо мусоидати сокинони маҳалла ва роҳгузарон кирдори авбошона хотима ёбад ҳам бадтар, шаҳрванд Назир Ҳасанов аз муноқиша огоҳӣ ёфта ба ҷои ҳодиса назди ҷияни худ Далер Ҳасанов меояд ва онҳо барои гуфтугузор ба назди хонаи Мирбобоев мераванд, ки муноқиша шадидтар гашта Баҳром Мирбобоев сабукрави тамғаи Мерседес Бензро ба ҳаракат дароварда бо истифода аз он Назир Ҳасановро пахш карда ҷароҳати ҷисмонӣ мерасонад, ки бо бардошти зарари миёна ба саломатӣ дар беморхона бистарӣ мешавад. иштирокчиёни ҳодиса Баҳром Мирбобоев ва Далер Ҳасанов дар содир намудани ҷинояти авбошӣ гумонбар буда, тибқи талаботи моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва дар асоси он чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.
барои тамаҷҷӯӣ бо роҳи ироб дар ноҳияи Ашт нисбати 3 ҷавон ва як наврас парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. гумонбаршудаҳо моҳи декабри соли 2020 дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Понғоз нишастани ҷавонзани ҳамдиҳаи худ ба мошини ронандаи бегонаро ба навор гирифта бо таҳдиди дар шабакаи интернетӣ паҳн намудани навор моҳи январи соли ҷорӣ аз ронанда $4900 гирифта бошанд ҳам ба он қонеъ нагардида нисбати зан таҳдидро идома ва аз ӯ 4000 сомонӣ талаб карданд. дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯи кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ашт ҳолати тамаҷҷӯи 4 сокини ноҳияро ки бо таҳдиди паҳн намудани маълумоти беобрӯкунанда аз 2 сокини ҷамоати деҳоти Понғоз маблағи пулӣ талаб карда гирифтанд ошкор намуд. нақшаи ҷиноятии нафарони тамаккор замоне ифшо гардид ки кормандони милитсия маълумоти оперативӣ ба даст оварданд. шаҳрвандон Бобоқулов Довар Далерҷонович, Матқулов Рамшед Нумонович соли таваллудашон 2001 ва Умаров Хайём Илмидинович соли таваллудаш 2002, ҳамчунин ноболиғи 17 сола Фарзин Раҳматуллоев сокинони ҷамоати деҳоти Понғози ноҳияи Ашт дар ҳайати гурӯҳ фаъолият намуда моҳи декабри соли 2020 дар ҳудуди ҷамоати мазкур нишастани ҷавонзани ҳамдиҳаи худ ба мошини ронандаи бегонаро ба навор гирифта минбаъд бо баҳонаи наворро дар шабакаи интернетӣ паҳн намуданд ҳардуи онҳоро таҳдид намуда маблағи пулӣ ба даст оварданд. Яр ҷои панагӣ ба истодем, ҳарчоромо нигаҳ кара истодем ки ҳамин мошин омад ва дошт ва духтарак баромад аз хона шишт ҳардуш бирафт. Вақте ки сёёка кардем ҳамин мошинанда мо ба шуд ки мисол ман чикор кунам ки шумо сёёкаи далил мекунед чӣ шуд вақте ки мо баъд ҳамин пул талаб кардем. чӣ миқдор маблағи пул талаб кардед? 80,000. шумо ба чанд пул расид? 60,000 ба 4 нафар 15,000. гумонбаршудаҳо ҳарчанд моҳи январ аз ронанда бо роҳи ироб $4900 ба даст оварда бошанд, ба ин қаноат накарда ҳаракатҳои ҷиноятиро идома дода мунтазам занро низ бо таҳдиди беобрӯӣ тарс дода моҳи апрели соли ҷорӣ шарт мегузоранд ки 4000 сомонӣ ба онҳо дастрас намояд. маълумоти мазкур дастраси кормандони оперативӣ гашт ва дар шароити идорашаванда гумонбарон баъди гирифтани 4000 сомонӣ дастгир шуданд. телефон кард, гуфт шуд корҳо ҳал, фақат сири мана шикаст нагӯед, зиндагии ман вайрон мешавад, ҳамин хел гапо. баъд аз як соат боз Фарзин ҷурии ман ба ман пулро овард дод. тавре дастгиршудаҳо нишон дод медиҳанд онҳо тасодуфан шоҳиди ба мошин нишастани ҷавонзан гашта бошанд ҳам ҳамон лаҳза бо истифода аз телефон наворбардорӣ ва минбаъд сабти видеоиро ҳамчун манбаи даромад истифода бурданд. ҷониби ҷарбдидаҳо бошад ба хотири пешгирӣ аз бадгумонӣ ва овозаҳо ба шарти ҷавонон розӣ мешаванд. ҷиноят ошкор ва ҷамъияти 4-нафараи ҷиноятиро ки ба шикасти дигарон майл доштанд акнун зарур аст назди қонун ҷавоб гӯянд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 250 қисми 3 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ҳафтаи гузашта амалҳои зидди ахлоқӣ сокини 49-солаи ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ошкор гардид. гумонбаршуда бо ваъдаи ҷинбарорӣ бо роҳи дуохонӣ аз ҳиссиёт ва эътиқоди динии ҷавонзани 21-сола сокини шаҳри Хуҷанд сӯистифода карда ӯро ба ҳамхобагӣ ҷалб намудааст ки аз назари милитсия пинҳон намонд. кормандони шӯъбаи минтақавии раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд боз як ҳолати амалҳои бадахлоқона бо сӯистифода аз ҳиссиёт ва боварии диниро дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ошкор намуданд ки содиркунандаи он миёни мардум ҳамчун шахсияти ҷинбарор, фолбин ва дуохон маъруфият дорад. шаҳрванд Ғаниев Алиҷон Абдувалиевич соли таваллудаш 1972 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба кирдорҳои мардумфиребона даст зада бо ваъдаи табобат бо роҳи дуохонӣ дар хонаи истиқоматиаш корафтодагон аз ҷумла занҳоро қабул ё ба хонаи онҳо рафта бо ҳар баҳона ба муносибати маҳрамона ва ҳамхобагӣ моил месохт. истеъдоди Алиҷон Ғаниев сеҳру ҷодушканӣ, бахткушоӣ, гарму хунук кардани муносибатҳои оиладорӣ ва дигар шеваҳои табобат тавассути дуохонӣ аст ки бо истифода аз ашёҳои гуногун анҷом дода мешуд. далели мавриди таваҷҷӯҳ он аст ки санаи 21 апрел ин нафари гӯё маҳорати фавқулода дошта ва тақводор пойбанди нафси шаҳвонӣ гардида диндориро фаромӯш нисбати ҷавонзани 21 сола сокини шаҳри Хуҷанд ҳаракатҳои берун аз меъёрҳои ахлоқӣ анҷом медиҳад.
این خیلی کسال‌های قلق یکان کسی را بر خدا نزدیک شدن نمیماند. اولا جنش نمیماند. خیلی ما فوتویی که گفتگی خب اینا دسته قپم جین و هم هفته هم نغز چشم و حالت تانگم این نغز من اخلاص کردم شما و نغز من sonra راههای نفسش رو خب من گرفته پرتافته همه جاشه لمس داده مساج کرده و کنم نغز حالتش نغز آدم رو داشته نتونسته و شهوتی شیطانی مبدل شده سمت علاقه جنسی شد من از این حالتی کردم شیمان тавре аз маводҳои тафтишотӣ бармеояд гумон бар шуда ғаниев ҷабридаро қабул бо роҳи фиреб ва ваъдаи ҷинбарорию табобат 240 сомони маблағи пулӣ гирифта ӯро бовар кунонидааст ки вуҷудаш ҷин дорад. дар идома бо ваъдаи дуо хонда аз танаш баровардани ҷин ба манзили охирон ташриф оварда бо сӯистифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ хоҳишҳои шаҳвонии худро қонеъ гардонидааст. парда аз рӯи бадахлоқӣ бардошта шуда Алиҷон Ғаниев барои содир намудани ҷинояти дар моддаи 142 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда гумонбар аст. дар ин бахши барнома аз толори суди шаҳри Хуҷанд гузориш омода намудем ки оқибати ҷиноят бо сӯистифода аз ҳиссиёт ва боварии диниро инкос менамояд. нисбати Ғайбулло Абдуллоев истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Бунҷикати ноҳияи Шаҳристон ки дар асоси ду моддаи кодекси ҷиноятӣ 142 иловаи 1 ва 247 айбдор дониста мешуд, ҷазои маҳрум кардан аз озодӣ татбиқ гардид. дар суди шаҳри Хуҷанд кирдори ба ҷомеа хафноки судшаванда Абдуллоев Ғайбулло соли таваллудаш 1949 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Бунҷикати ноҳияи Шаҳристонро аз тарозуи адолати судӣ гузаронида дар содир намудани ҷиноятҳои дар моддаҳои 142 иловаи 1 ва 247 кодекси ҷиноятӣ пешбинӣ шуда гунаҳгор эътироф намуданд. тибқи далелҳои ҷамъоваришуда Абдуллоев занон ихлосмандони табобат бо усули дуохониро бовар мекунонидааст ки вуҷудашон ҷин дорад ва бо баҳонаи аз тани онҳо баровардани ҷин бо онҳо наздик мешуд. моҳи феврали соли равон аз болои ин гуна ҳаракатҳои зидди ахлоқии кормандони милитсия маълумот гирифта дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ бадахлоқии Ғайбулло Абдуллоеви Дохон тасдиқ ёфт. тавре дар рафти мурофиат таъкид рафт судшаванда Абдуллоев бо роҳи фиреб ва ваъдаи дуохонию ҷинбарорӣ ба боварии як нафар сокини шаҳри Хуҷанд даромада дар баробари 200 сомони маблағи пулӣ гирифтан зимни табобат бо роҳи дуохонӣ аз эътиқоди динии ӯ сӯистифода карда нисбати охирон бадахлоқиро раво дида муносибати маҳрамона анҷом додааст. дар асоси далелҳои ҷамъовардаи мақомоти тафтишотӣ ки гуноҳи судшавандаро исбот мекард, судя ӯро дар содир намудани ду ҷиноят гунаҳгор дониста ҳукми ниҳоии худро баровард. бо дастрасии қисмҳои 1 ва 3 моддаи 67 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои маҷмӯи ҷиноятҳо бо роҳи қисман зам кардани ҷазоҳои таъин гардида ба судшаванда Абдуллоев Ғайбулло ҷазои ниҳоӣ дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 4 сол бо адо кардани ҷазо дар калонияи ислоҳӣ дорои низоми пурзур ва ҷарима ба андозаи 200 нишонианда барои сопҳо баробар ба 12 000 сомонӣ ба фоидаи давлат бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳо дар ташкилотҳои динӣ ва машғул шудан ба фаъолияти динӣ ба муддати 4 сол таъин карда шавад. дилхоҳ ҳодисаи роҳу нақлиётӣ дар натиҷаи риоя нагаштани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ сарчашма мегирад. дар шоҳрои айни Панҷакент бо суръати баланд идора намудани воситаи нақлиёт ва таъмин карда натавонистани бехатарӣ ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Деолаборо ба садама бо оқибати марг мувоҷеҳ кард. вазъи ногувори садаманокӣ масъулини бозрасии давлатии автомобилиро водор менамояд ки корҳои тарғиботиро пурзур ва дар баланд бардоштани маърифати иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ таъсиррасонӣ намоянд. мутаассифона қоидавайронкуниҳо такрор ва мо боз шоҳиди ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг мегардем. масалан санаи 23 апрели соли ҷорӣ тахминан соатҳои 10:40 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Деолабо Солиев Парвиз Ашурбоевич соли таваллудаш 1973 истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент ҳангоми ҳаракат дар километри 86-уми шоҳрои айни Панҷакент аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муайян кардашуда бехатар
бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба муқобили самти ҳаракати роҳ баромада савораи Харароба Шарван Холмуродов Нормурод соли таваллудаш 1947 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасани шаҳри Панҷакендро ки бо Хараробааш дар як самт ҳаракат мекард пахш намудааст. дар натиҷа савораи Харароба аз ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардоштааш дар беморхона ба ҳалокат мерасад. дар минтақаи суғд ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ бо иштироки пиёдагардон аз ҷумла ноболиғонро бозрасии давлатии автомобилӣ ташвишовар мегӯяд, зеро дар давраи сипаригаштаи соли равон дар роҳҳои нақлиётгарди вилоят 12 адад садамаҳои нақлиётӣ бо иштироки ноболиғон ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он як нафар ба ҳалокат расида 12 тани дигар ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. аз ҳисоби умумии садамаҳо 4 ҳодиса бо иштироки хонандагони муассисаҳои таълимӣ ба қайд гирифта шудааст. вобаста ба вазъи ба амал омада баҳри пешгирии садамаҳои нақлиётӣ бо иштироки кӯдакону наврасон баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ дар доираи амалиёти пиёдагард масъулини бозрасии давлатии автомобилии вилояти суғд бо роҳбарони муассисаҳои таълимии шаҳри хуҷанд вохӯрӣ намуданд. дар баробари дигар мавзӯъҳои дар камолоти наврасон манфиатдор барои дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани омӯзиши қоидаи ҳаракат дар роҳ таъкид рафт, зеро донистани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва риояи чораҳои бехатарӣ барои пешгирӣ аз садамаҳои нақлиётӣ мусоидат карда метавонад. дар шаҳри Конибодон ба хотири пешгирӣ аз ҷинояткорӣ дар байни наврасон ва рушди варзиши зеҳнӣ бо иқдоми мақомоти милитсия барои дарёфти ҷоми вазири корҳои дохилӣ мусобиқаи варзишии шоҳмод ва шашка ташкил намуданд. зиёда аз 300 нафар дӯстдорони шашкаву шоҳмод дар ҳайати dastavӣ, нерӯсанҷӣ ва ғолибон қадршиносӣ шуданд. милитсияи шаҳри Конибодон бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати пешгирӣ аз ҷинояткорӣ дар байни наврасон ва рушди варзиши зеҳнӣ барои дарёфти ҷоми вазири корҳои дохилӣ мусобиқаи варзишии шоҳмод ва шашка ташкил намуд. чорабинӣ дар маҷмаъаи фароғатии корвони шаҳри Конибодон таи 3 рӯз санаҳои 4, 5 ва 6 май идома ёфт. маросими кушодашавии мусобиқа бо иштироки роҳбарияти мақомоти корҳои дохилӣ ва дигар сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодон оғоз ва тибқи қоидаҳои ин намудҳои варзиш ба таври системаи даврӣ бо иштироки зиёда аз 300 нафар дӯстдорони шашкаву шоҳмод хело шавқовар ва дар сатҳи баланд ҷараён гирифт. иштирокчиёни мусобиқа муассисаҳои таълимӣ, мактабу коллеҷ ва омӯзишгоҳҳои шаҳри Конибодонро муаррифӣ мекарданд ки дар ҳайати dastavӣ нерӯсанҷӣ карданд. ҳадафи дигари мусобиқа мустаҳкам намудани алоқаи дӯстӣ байни наврасон, ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва тарғиби бозии шоҳмоту шашка буд ки байни мардҳо ва занҳо дар алоҳидагӣ сурат гирифт. рафти баргузории мусобиқа бозгӯи он аст ки имрӯзҳо ин намудҳои варзиш байни наврасону ҷавонон дар шаҳри Конибодон маҳбубият дорад. давраи ниҳоӣ ва пӯшидашавии мусобиқа бо иштироки муовини сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд Олимҷон Бурҳониён, сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодон Маҳмадсафар Пирзода, намояндагони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ва дигар сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодон сурат гирифт. дар натиҷаи соҳиб шудан ба мақомҳои бештари ифтихорӣ дастоварди варзишгарон дар ҳайати dastavӣ баҳогузорӣ ва дастаҳои ғолиб муайян шуданд. ҳамин тавр дар намуди шоҳмод ҷои якумро мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2, ҷои дуюмро дастаи мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ва мақоми сеюмро дастаи мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ба даст оварданд. дар намуди шашка ғолибии ҷои аввал насиби дастаи мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14, ҷойҳои дуюму сеюмро дастаҳои коллеҷи омӯзгорӣ ва коллеҷи тиббӣ ишғол намуданд. ғолибон дар вазъияти тантанавӣ бо ҷом, медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои арзишнок мукофотонида шуданд. ин буд наворҳои дастрасгардида ки ба хотири пешгирӣ аз ҷинояткорӣ ва огоҳ намудан аз оқибати он дар барнома ҷой додем. чун ҳамешагӣ ба шумо амалу рафтори қонуниро тарғиб намуда ба такрор мегӯем, роҳеро интихоб намоед то ин ки дар зиндагӣ танҳо саодат ва обрӯ биёварад. зеро ҷинояткориро ки аъмоли бад аст, подош низ бад ва нороҳаткунанда хоҳад буд. то дидори навбати хайр.